фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи директори агентии назорати маводи нашовари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Салимзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳад. Салимзода Шерхон Одина бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи директори агентии назорати маводи нашовари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 18 ноябри соли 2020. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи директори агентии назорати маводи нашовари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Воҳидзода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Воҳидзода Ҳабибулло Саидулло директори агентии назорати маводи нашовари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 18 ноябри соли 2020. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини директори агентии назорати маводи нашовари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Ҳайдарзода Муртазо мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Ҳайдарзода Муртазо аз вазифаи муовини директори агентии назорати маводи нашовари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 18 ноябри соли 2020. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи судияи суди ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд озод намудани Холиқзода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳад. Холиқзода Акбар Ризо бинобар содир намудани кирдоре ки шаъну эътибори судияро пас мезанад аз вазифаи судияи суди ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 18 ноябри соли 2020. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд озод намудани Муҳаммадзода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳад. Муҳаммадзода маъруф бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 18 ноябри соли 2020. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд таъин намудани Шарифзода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Шарифзода Фирдавс иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 18 ноябри соли 2020. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри Истаравшани вилояти Суғд озод намудани Қурбонзода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Қурбонзода Амирхон Файзулло бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси шаҳри Истаравшани вилояти Суғд озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 18 ноябри соли 2020. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Истаравшани вилояти Суғд таъин намудани Маъмурзода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Маъмурзода Адҳам Маъмур иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Истаравшани вилояти Суғд таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 18 ноябри соли 2020. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи раиси шаҳри Гулистони вилояти Суғд озод намудани Шарифзода мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Шарифзода Фирдавс бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи раиси шаҳри Гулистони вилояти Суғд озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 18 ноябри соли 2020.
фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи раиси шаҳри гулистони вилояти суғд таъин намудани Маҷидӣ мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам Маҷидӣ Бахтиёр Сайдаҳмадзода раиси шаҳри гулистони вилояти суғд таъин карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 18 ноябри соли 2020. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 18 ноябри соли 2020 дар бораи аз вазифаи раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Аҳмадзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Аҳмадзода Ҷамшед Ҷалол бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 18 ноябри соли 2020 дар бораи раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Зувайдзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Зувайдзода Маҳмад Саид Маҳмуд раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 18 ноябри соли 2020 дар бораи аз вазифаи сардори саридораи ҳифзи сирри давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Абдураҳимов. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Абдураҳимов Хайриддин Саидович бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи сардори саридораи ҳифзи сирри давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 18 ноябри соли 2020 дар бораи сардори саридораи ҳифзи сирри давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Абдуллозода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Абдуллозода Аҳтам Рустам сардори саридораи ҳифзи сирри давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Абдуллозода Аҳтам Рустам бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 18 ноябри соли 2020. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Маъмурзода Адҳам Маъмур бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини сардори раёсати маориф, фарҳанг ва иттилооти дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 18 ноябри соли 2020. мутобиқи моддаи 20 қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ Зувайдзода Маҳмад Саид Маҳмуд аз вазифаи муовини якуми раиси шаҳри Душанбе озод ва Қурбонзода Амирхон Файзулло муовини якуми раиси шаҳри Душанбе таъин гардид. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.